ассалому алайкум тамошобинони иззатманд ва мухлисони ҳамешагии барномаи кошона. бинандавои азиз, чуноне ки мо медонем, бонувон таомро бештар дар дохили тоба, дар дохили дег тайёр мекунанд. Вале оё шумо боре дидаед ки таомро дар дохили пиёла тайёр кунанд? Агар не, пас аз назди оинаи нилгон дур нашавед, зеро имрӯз мо ба шумо тарзи тайёр намудани як нав таомро ки махсус дар дохили пиёла тайёр карда мешавад нишон хоҳем дод. Ва ин нави таомро ба мо кадбонуи бисёр ҳам моҳир, муаллимаи азизу гиромӣ Малоҳат Махмедова тайёр мекунанд. Хушомадед ба барномаи мо. Хуб мегуфтед ки барои омода намудани таоме ки дар дохили пиёла гуфтем ва фикр мекунам барои бинандаҳои азизи мо низ бисёр ҷолиб аст. Кадом маҳсулотҳо лозим мешаванд? Ба мо тухм, панир, сирпиёз, пиёз, равғани маска, помидор, нони хушк, кабути, гӯшти қима, биринҷи обпаз, равғани растанӣ ва шир. Сараввал аз кадом маҳсулот шурӯъ мекунем? Мо пеш аз ҳама нони хушкро ба шир тар мекунем. Ба нони хушк шир илова мекунем бинандаҳои азиз. Хуб, марҳамат, чӣ қадар лозим аст? То тайёр кардани дигар маҳсулотамо ин нони мо камтар тайёр шуда истад. Акнун мо сирпиёзро аз туртарошак мегузаронем. Хуб, ба мо зарф лозим мешавад. Ман ба шумо зарф медиҳам. Хуб, марҳамат, ва ҳамзамон туртарошак. хуб, ин нави таомро шумо аз куҷо омӯхтед? Барои ман бисёр ҷолиб аст, зеро худи ман низ бори нахуст мефаҳмам ки таом дар дохили пиёла тайёр карда шавад. Ман бештар барои аз худ намудани хӯрокҳои бисёр бештар аз интернет истифода мебарам. Яъне аз сомонаҳои иҷтимоӣ дидан мекунед? Ва албатта онро мепазам. Ҳамон хӯроке ки маъқул шуд ба оилаи ман онро боз ба меҳмонҳо пешкаш менамоям. пиёз ва сирпиёзро аз туртарошак гузарондем. Акнун чӣ кор мекунем? Навбат ба гӯшти қима. Гӯшти қимаро илова мекунем. Марҳамат. 700 грамм гӯшти қима дар ин ҷо истифода бурда истода. Хуб, чӣ кор мекунем малима баъдан? Навбати нони ки дар шир тар карда будем, инро низ илова мекунем. нони мо аллакай мулоим шуд. Ина чӣ хеле ки мебинен, ҳар як нонро мо бо чунин тарз ба гӯшти қима илова мекунем. нони ки дар шир тар кардем хуб омода мекунем то майда шаванд. баъд аз он ба ин маҳсулоти мо намак, мурч ва зира истифода мебарем. намак 2 қошуқча андозем. зирам 2 қошуқча меандозем. 2 қошуқи дигар. акнун 2 қошуқ равғани растанӣ мерезем. кифоя. фикр мекунам ҳамаи ин маҳсулотҳоро акнун омехта мекунем. Аминтар? омехта мекунем. Ба мо қошуқ лозим аст, бинандаҳои азиз. Хуб, марҳамат. маҳсулотҳоро хуб омехта карда ки онҳо ба ҳам наз омехта шаванд. шир дигар ба мо лозим намешавад? шир ба мо лозим мешавад. ина мо маҳсулотро гӯштимонро омода кардем. акнун маҳсулоти дарунии ин хӯрокро тайёр мекунем. инро ба як су мегузорем. барои ин ба мо тухм, шир ва кабутиро реза кардан дар кор. ба мо зарф лозим мешавад. зарф лозим мешавад.
ман кабудиҳоро майда мекунам, шумо бошед. ман тухмҳоро тайёр мекунам. Хуб, марҳамат. ҳаҷман бояд чӣ қадар бошад пиёз? майда Пиёзи сабзавӣ, майда. майда ҳа ки тез хушрӯ пазад. мо чӣ қадар тухмро истифода мебарем? дар чанд пиёлае ки хӯроки мо тайёр шавад ҳамон қадар вай мекунем. ҳозир мо вобаста ба ҳар як пиёла мо як тухм истифода як мебарем. тухмро истифода мебарем. мо айни ҳол барои 10 пиёла маҳсулотро тайёр карда истодаем ва 10 тухм ба мо лозим мешавад. 10 тухм барои мо истифода бурдаем. акнун мо дар дохили тухм намак мерезем. Марҳамат, намак дар онҷост. як қошуқча намак мерезем. мо аввал тухмро лат мечием. лат мезанем тухмро. вақте тухмро лат мезанем ба дохили тухм боз 5 қошуқи дигар шир илова мекунем. ин тайёр намудани ин таом аз катбони як маҳорати хосаро талаб мекунад, зеро бисёр нозук аст тарзи тайёр намуданаш. 5 қошуқ ширро илова кардем. онро боз лат мезанем ва кабутие ки реза кардам боз дар дохили ин тухм омехта мекунем. хуб, чӣ қадар ба мо лозим аст? ҳамашро илова мекунем. ҳамаи ҳамон кабутиҳое ки реза кардем инҷа илова мекунем. тухмро бо кабутӣ ва шир илова кардем. акнун чӣ кор ҳамроҳ мекунем? кардем. акнун панирро аз туртарушак мегузаронем ва помидорро ба шакли гирд мебурем. биёед ман помидорро ба шакли гирд майда мекунам, шумо бошед панирро аз туртарушак мегузаронед. марҳамат. туртарушак лозим мешавад. тухмро бо пиёз ҳамроҳ кардем, панирро аз турбтарушак гузарондем, помидорро низ майда кардем. акнун навбат ба чӣ расид? ҳамаи маҳсулотҳои мо тайёр шуд. акнун тарзи тайёр намудани ҳамон хӯрок. ҳозир мо онҳоро ба мо чӣ лозим аст? ба мо пиёла лозим аст. ба пиёлаҳо мо онҳоро вай мекунем. тақрибан 10 дона пиёла ба мо лозим аст, чуноки қайд кардем. шумо пиёла медиҳам. 10 дона пиёла. бинандаи азиз, мо анамин маҳсулотҳоро дар 10 пиёла бояд ҷой диҳем. ба ҳамин хотир барои мо 10 пиёла лозим аст.
шумо чуноне ки қайд карда метавонед вобаста ба шумораи аъзои хонаводаи худ аз пиёла аз маҳсулотҳо истифода баред. Хуб, ман чӣ кор кунам? шумо ҳам ба ман ёрдам диҳед Чӣ кор кунам? ва ин равғанро дар пиёлаҳо молидан дар кур то хӯроки мо даруни ин пиёлаҳо начаспад. Бинандаи азиз, метавонед ба ҳамин тарз бояд мо равғани растаниро ба дохили пиёла бигирем. пиёлаҳо барои тайёр намудани хӯрок омода шудаанд. равғани маска ба мо дигар лозим намешавад. дигар лозим нест. Инро ба як су мегузорем. Хуб, акнун чӣ кор мекунем? Ба дохили пиёла сараввал кадом маҳсулотро мегузорем? мо аввал гӯшти қимаро. Қимае ки омода кардем, ҳамин тавр. Марҳамат. мо ҳоло онҳоро ба ҳамаи пиёлаҳо баробар тақсим мекунем. гӯштҳоро ба пиёлаҳо баробар тақсим кардем. Акнун онҳоро ба шакл медарорем. ман ба чунин шакл онҳоро дар пиёла чопачо мекунем. фаршро дар пиёлаҳо ҷобаҷо кардем. Акнун навбати панир. Панирро ҳамроҳ мекунам, ин тавр? ҳоло панирамонро ҳам ҳамин хел дар даруни пиёлаҳо тақсим мекунем ки баробар ҳамаш ба баробар тақсим шавад. ина панирамонро ҳам ба пиёлаҳо ҷо кардем. Акнун навбати помидор. Акнун помидорро низ ба дона ба ҳар як дона пиёла тақсим мекунем. аз болои панир помидорро мегузорем. помидорам ба мондем. Акнун навбати тухму кабутӣ. тухму кабутиро ба зарф мегирем то барои дар даруни ин рехтан осон шавад. акнун пиёз ва тухмҳое ки омехта кардем дар болои инҳо мерезем.
хӯроки мо барои пухтан тайёр шуд. акнун онҳоро ба лали тафтон ҷо мекунем. خب من لالی رو میدیم. بیننده عزیز قطع کردن به مورد است که تفدان حالا خاموش است و ما باید همین پیاله هایی که در داخلش محصولات رو گرفتیم باید در لالی خنک گذاریم همینطور. نباشد پیاله ها میکفند. пиёлаҳоро ба дохили лали тафдон гирифтем. акнун онҳоро дар тафдон мемонем. тафдонро дар ҳарорати 200 дараҷа мегузорем ва дар муддати 30-35 дақиқа интизор мешавем. бинандаҳои азиз, аллакай 35-40 дақиқа низ гузашт ва фикр мекунам ки таоми мо омода гардид. марҳамат, ба дохили тафдон назар меандозем. намуди зоҳирияш бисёр зебо шудааст, дилкаш шудааст ва акнун онро ба лали мегирем. акнун онҳоро ба лали зарф медиҳам. акнун барои гирифтани ин хӯрок аз пиёла ба мо қошуқ лозим аст. шумо қошуқ медиҳам. фикр мекунам бонувони мо аз назди оинаи нилгун дур нашуданд ва мехоҳанд тарзи тайёрнамудани ҳамин таомро омӯзанд. акнун мо хӯрокамонро аз пиёла гирифта ба зарф мегузорем ва он дигараша дигар тарелка монем. таомро ба лали гирифтем. акнун барои ороиши он ман аз баргҳои вай истифода мебарем. барги салат истифода мебарем ва биринҷи ки ҷӯшонда обпаз карда будем пеш аз тайёр намудани маҳсулотамо онро ба болои хӯрокамо ба назди хӯрокамо мегузорем. ба мо пиёла лозим аст то ки намуди хӯрокамо ба зеб шавад. мо аз биринҷе ки обпаз кардем ба он истифода мебарем. зер мекунем то биринҷ ҷои худашро гирад. ҳамзамон барои ороиш мо аз помидор истифода мебарем.
ташаккури зиёд барои омода намудани чунин як таоми бисёр ҳам зебо ва аз намуди зоҳирияш маълум аст ки таъмаш низ бисёр ҳам лазиз шудааст. Бинандаҳои азиз, воқеан ҳам имрӯз дар як муддати кӯтоҳ ва бори нахуст дар барномаи мо муаллимаи гиромӣ кадбонуи моҳир Малоҳат Махмедова тарзи тайёр намудани як нав таомро дар пиёла барои мову шумо нишон доданд ва ин лаҳза маззаашро мечашем ва мебинем ки таъмаш чӣ гуна шудааст. марҳамат, марҳамат кунед, марҳамат. бинандаҳои азиз, воқеан ҳам таоми бисёр ҳам болаззат, таоми бисёр ҳам хушхӯр шудааст ва шумо низ метавонед дар хонадони худ барои аҳли оилаи худ чунин нави таомро омода созед, зеро маҳсулотҳои ватанӣ ҳастанд, маҳсулотҳои дастрас ҳастанд ва метавонанд бонувони мо дар хона барои аҳли оилаи худ омода созанд. Ва барои шумо изҳори сипос мегӯем барои иштирок дар барнома ва барои тайёр намудани чунин як таом ки бори нахуст аст дар барномаи мо чунин тарзи таом тайёр карда мешавад ва мо умедворем ки дар нашрҳои баъдии барнома боз бо таомҳои нав ба нав хотири бинандаҳои азизи моро шод хоҳед кард. Ва чун сарпарасти барномаи мо ширкати қаннодии шоколаде мебошад ва барои тамоми иштирокчиёни барнома тӯҳфаҳои хотиравиро арзонӣ медорад ва шумо низ имрӯз сазовори чунин тӯҳфаи зебо ҳастед ва ин тӯҳфа аз номи ширкати қаннодии шоколаде ба шумо тақдим карда мешавад. Бо шириниҳои шоколаде буданро фаромӯш насозед ва ҳамзамон бо телевизиони Тоҷикистон. Марҳамат, рӯи тӯҳфаро боз кунед. Бинем ба шумо писанд меояд ё ин ки на. хуб, чӣ гуна аст тӯҳфае ки ширкати қаннодии шоколаде махсусан барои шумо барои иштирок дар барнома омода сохтааст? хело тӯҳфаи олиҷаноб мебошад. раҳмати калон. фикр мекунам ки бонувони мо аллакай тарзи таҳия намудаашро омӯхтанд ва дар хона барои фарзандони худ, барои аҳли оилаи худ омода месозанд. бори дигар изҳори сипос барои иштирок дар барнома ва дар нашрҳои баъдӣ албатта ки боз вомехӯрем. бинандаҳои азиз, ин буд нашри навбатии барномаи Кошона. То барномаҳои баъдӣ, хайр.